тамошо кунем бачаҳо дар пите ҳоҷироро нигоҳ кунем кор песан дар ин барфе. рӯзи 14 апрел як гурӯҳи муҳоҷирони кории тоҷикӣ муқими шаҳри санкт петербург ин наворро ба мо фиристод. ба қавли муаллифи навор, онҳо яъне гурӯҳи иборат аз тахминан 25 ҷавон аз вилояти хатлон дар ҳамон сохтмони бинои бисёртабақа кору зиндагӣ мекунанд. дирӯз тавре мебинем дар ин минтақа барфи шадид меборид, вале онҳо корро идома медоданд. муҳоҷирони корӣ аз он хушҳол буданд, ки имкони кор ва даромади молиро аз даст надоданд. сар аз охири моҳи гузашта дар русия режими гӯшанишинӣ оғоз ёфта, кор дар аксари кулли муассисаҳои русия ҳадди ақал то охири моҳи равон мутаваққиф шуд. ин режими гӯшанишинӣ вазъи шумори зиёди муҳоҷирони кориро ногувор кард. вале муаллифони ин навор мегӯянд, онҳо на аз барф метарсанду на аз баландӣ. چندم ایروز 14 اپریل 14 اپریل برف مید قضاتی خدا بمرو بزرگیش بیتو برفا دای غریبی که برف بزنه عام استقرار در غریبی در طور ارماتور رو بینتو در طول تو در چندم اتاج سیوم ایتاج دا سیوم ایتاج دیوکتو نگاه که شما کار بکنید کرانتین اینا چیزا عام به جلو در دنیا ارماتور چند دو دی خواب